салом алейкум дӯстои азиз, мана мози бозор ба дар омадем. Нархҳои орда нишон медиҳем мана шумо ба аҷоиб 326 сомон, шох 322. Так бо ин инҷа ба байсад будай 326 сомон. Суман кас бу фатир қанча тоғо? А? 326 сомон дӯстои аз бана. Бу салмат чи? سیصد سی مالا 5 کیلوگرم اردو 36 سون 10 کیلوگرمش 65 سون بوده. آه بنا